салом бинандагони азиз, соат ба вақти шаҳри Прага расода ҳаст. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи ахбори имрӯз расид ки ман ҳоло онро ба шумо эълон мекунам. Дар шаҳри Душанбе имрӯз бо ширкати президент Эмомалӣ Раҳмон як ҷаласаи ғайримунтазира баргузор шуд ки дар он масъулони вазорати молия ва бонкдорони кишвар ширкат варзиданд. раиси ҷумҳур дар ин маҷлис аз баста шудани бисёре аз ташкилотҳои хурди қарздиҳӣ дар Тоҷикистон ибрози нигаронӣ кард. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе тафсилоти ин мавзӯъро ҷустуҷӯ доранд. мунтазир бошед, дар барномаи ахбори озодӣ бароятон тафсилоти ин маҷлисро хоҳем гуфт. ҳамчунон бинандагони азиз, ҳамин лаҳза ба дасти мо хабаре расид ки ҳамкори мо дар шаҳри Кӯлоб мавриди аблава қарор гирифт ки ӯ худ барои таҳқиқи як қазияи аблава рафта буд ва дар ноҳияи Фархор мавриди аблава қарор гирифт. мунтазир бошед, дар барномаи ахбор дар ин бора ҳам бароятон хоҳем гуфт. ва мавзӯи дигаре ҳам дорем дар мавриди муҳоҷирони кории тоҷик аст ки барои харидани шир аз хона ба дар рафтанд ва дигар боз нагаштанд. ҳамин хабар ҳам чанд лаҳза пеш ба дасти мо расид ки дар шаҳри Москав 2 нафар муҳоҷири кории тоҷикро электричка пахш кардааст. бинобар хабарҳои аввалия, яке аз онҳо фавтидааст ва дигари бистарӣ аст. ҳамкорони мо ҷузъиёти ин мавзӯъро таҳқиқ доранд ва дар барномаи ахбор бароятон мегӯем. бо як нерӯи барқ бароятон мегӯям. ва бинандаи арҷманд, дар шаҳри Душанбе ҳукумати шаҳри Душанбе троллейбусҳоеро харидорӣ кард ки бо як бор нерӯи барқ гирифтан метавонанд 20 километр ҳаракат кунанд. ҳукумати шаҳри Душанбе троллейбусҳои навро харидорӣ кард ва дар ҳолати зарурӣ онҳо метавонанд бидуни хати барқ ҳаракат кунанд. Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, дар маросими рӯйнамоии троллейбусҳои муосир ширкат дошт. нархи троллейбусҳое ки ба Душанбе ворид карданд $1 миллион гуфта мешавад. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе аз аввалин мусофирони троллейбусҳои нав хоҳанд буд ва дар барномаи ахбор дар ин бора бароятон гузориш медиҳем. дар Тоҷикистон нархи хун гарон шудааст. болоравии нархи хун боис шудааст ки баъзе аз беморон аз шабакаҳои иҷтимоӣ аз донорон кӯмак хостанд. хурсандиовар аст ки шумори одамони хайрхоҳ низ кам нестанд ки ҳозир шуданд ба эҳтиёҷмандон ройгон хун диҳанд. ҳамкорони мо ин мавзӯъро низ таҳқиқ карданд. мунтазир бошед, то камтар аз 3 соати дигар дар барномаи ахбори озодӣ бароятон гузориш медиҳем. чанд лаҳзаи пеш ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе аз як додгоҳи пойтахт огоҳ шуданд ки падару писари муттаҳам талаб карданд то хабарнигори радиои озодӣ дар толори додгоҳ ҳозир бошад. ин падару писар тасмим гирифтанд ки танҳо дар ҳузури хабарнигорони радиои озодӣ баёнот диҳанд. ҳамкорони мо ба он ҷо рафтанд ва тафсилоти ин қазияро дар барномаи ахбори озодӣ тамошо кунед. 9 май, рӯзе ки дар Русия аз солгарди ҷашни ғалаба бар фашизм таҷлил мекарданд, додгоҳи кишвари Черногория ва ё худ Монтенегро 14 нафар аз ҷумла 2 ходими идораи иктишофи низомии Русияро бо ҷурми кӯшиши раҳандозии табаддулоти давлатӣ дар соли 2016 ба муддатҳои гуногун аз озодӣ маҳрум кард. ҷосусон ба қавли додситонҳо ҳадаф доштанд монеи узвияти Черногория дар паймони НАТО шаванд. тафсилоти амалиёти нокоми ҷосусони рус дар Черногорияро дар барномаи ахбори озодӣ бароятон хоҳем гуфт. бинанда арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодиса ва ё навгониҳои тозае рӯй диҳанд, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соат моро дар пахши зинда дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube ва саҳифаҳои радиои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook ва Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.